дар як хиёбони марказии Душанбе истгоҳи нави муосири нақлиёти ҷамъиятӣ шурӯъ ба кор кард. истгоҳи автобусу троллейбус феълан ягона ва намунавӣ аст. ба гуфтаи мақомоти пойтахт, истгоҳ мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ва бо назардошти сабку услуби меъмории миллӣ сохта шудааст. сокинон мегӯянд, худо кунад ки истгоҳ дер пояд. бигзор ин истгоҳ давраи санҷишии худро пуштсар кунад. чӣ гуна ба зимистон ва гармои тоқатфарсои мо тобовар аст. агар тобовар бошад, бояд чунин истгоҳҳо афзоиш дода шавад. бигзор муддате пуштисар шавад, мардум худаш баҳо медиҳад, ки ин истгоҳ хуб аст ё бад. дар истгоҳи нав ҷойи нишаст, нуқтаи фурӯши маҷаллаву рӯзномаҳо ва кортҳои электронии пардохти роҳгиро, таблоҳои электронӣ барои гирифтани маълумот доир ба замон ва шумораи хатсайрҳо вуҷуд дорад. телефони шаҳриро ҳам ин ҷо пайдо мекунед. ایستگاه با بیبلیوتک دیگه چیزایی که شدن برای آدم شش تا استراحت می‌کرد با بسیار شرایط محیط. истгоҳи нав ва намунавии нақлиёти ҷамъиятӣ дар маркази Душанбе аз шумораи 36 истгоҳҳои дигар аст, ки бояд дар хиёбони Рӯдакӣ ва кӯчаҳои наздики он бунёд шавад. барои нахустин бор дар бунёди истгоҳ хизматрасониҳои муосир бо истифода аз фанновариҳои пешрафтаи иттилоотӣ истифода гардидааст. масъулони шаҳрдории Душанбе қимати истгоҳи намунавии бунёдшударо ошкор накарданд. истгоҳи намунавӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ободонии шаҳри Душанбе сохта шудааст. дар гузашта ҳукумат дар аксари кӯчаҳои пойтахт истгоҳҳои шишагин сохтанд ва токунун чандин тои онро кӯдакону ҷавонон шикаста вайрон кардаанд.